Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба эфири мо. Аз ҳамаи шумо миннатдорам, ки ба эфирҳои мо иштирок мекунед. Як ҷаҳон ташаккур. Сова София, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, апаҷон. Чӣ қадр шумо нағз, саломатитон нағз, модар, падар, Тоҷикистон ҳама нағз. Насим Теҷи, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, акаҷон, хуш омадед. Салом гӯям, саломи шодмонӣ, расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. Апаҷони Софӣ, чӣ хел шумо? Каналоба чӣ навигариҳо? Саломатиҳо нағзмӣ? Хуш омадед як бори дигар. Апаҷони Бибисоро, ина бо иҷада пайдо шидӣ ку Софиҷон, ҳай дайдуи ҳа. Бибисоро, хуш омадед, апаҷон. Чӣ хел шумо нағз? Фарзандо, падар, модар, ҳама нағз? Ҳо, ключ де ҳозир, акаҷон, як минут ҳозир. Ҳозир метиҳам ключ. Ман канал надорам ку, апаҷон. Ҳа, бахшиш, апаҷон, ман ин чи баннер ба вайстодагӣ буд, мумкин каналтон ҳаст гуфтиам, бахшиш, апаҷон. Ин акаи Насим ключ додам. Хуш омадед як бори дигар, дӯстони азиз. Ростӣ, имрӯз агар дида бошӣ, дар канали Оила Тиҷӣ як хоҳари ғарибамонро дидам, бениҳоят зиқ шудам, дӯстони азиз. Хостам эфир кунам ва фикрҳои шуморо дар бораи ҳамун хоҳарак бифаҳмам. Ростӣ, агар дида бошед ҳамун хоҳарака, бениҳоят зиқ шудам имрӯз. Модари ҳаматарафа, салому алайкум. Ва алайкум ассалом, апаҷон, хуш омадед. Шумо чӣ хел нағз, фарзандо, падар, модар, ҳама нағз? Раҳмати калон барои лайкотон, дӯстони азиз. Саид Тиҷӣ, акаи Саид, салому алайкум, хуш омадед, раҳмат барои лайкотон. Апаҷони Бибисоро, ман шумобам ключ додам. Апаҷони Софӣ, чӣ ба бо гиря? Шукрулло, салом, Ясминахон, шумо нағзми, дурустми? Лайка қабул кунед, кор чӣ шуд? Ва алайкум ассалом, акаи Шукрулло, чӣ хел шумо нағз, саломатиҳо нағз, модар, падар, ҳама нағз. Насим, апа Ясмина, ссилкаи ҳамин канали мада обуна шавед. Майлаш, апаҷон, баъди акаи Насим, баъди эфир иншоаллоҳ обуна мешам. Раҳмат, апаҷон. Акаи Саид навистиян. Саломат бошед, акаи Саид, модари ҳаматарафа. Ссилка мондиян, дӯстони азиз, обуна мешим, ссилкашон ба даромада каналашон ба дастгирӣ мекунем, видеоҳои тамошо мекунем, коммент мемонем, дӯстони азиз. Акаи Саид, салом алейкум, навистиян. Акаи Насим Тиҷӣ, акаи Насим Тиҷӣ ба акаи Саид чанд канал дорӣ гуфта савол додиян, акаи Саид шумо ба. Софиқа вай эфирда издеваться карид, нависиян Шукруллоҳ. Болора хонди админка. Ҳозир як минут, апаҷон. Рости. Шукр мешавад соз, раҳмат. Шуморам созен, хубен. Ман фарзанд надорам. Ой, апаи Бибисороҷон, бахшиши зиёд, бахшиши зиёд. Ман намедонистам, апаҷон, ин байтон ба расми бачча буд, барои ҳамин пурсидам. Бахшиши зиёд, апаҷон. Як бори дигар бахшиш, ман намедонистам. Ва эфири апаи Шаҳлой, апаи Гулҷаҳон ба Бибисоро гуфта гап мезадан. Рости гап аҳамият надодам. Вай карам, намедонистам ки апаҷон шумо вай не. Олмас издиваться не, шӯхӣ карем. Апаи Софиҷон, ино Олмас не, ино Шукрулло апаи Софӣ. Шумо аз Ленобод? Ҳа, апаҷони админка. Ман аз Исфара, апаи Бибисоро. Ман аз Исфара. Дуга эфирда хоре каретку шавҳарамба мегӯм гуфта навистиян Шукрулло апаи Софӣ. Олмас чӣ гуфте? Дӯстони азиз, агар ҳамон видеои имрӯз дида боштон, рости гап фикрҳои шумоя аз дар бораи ҳамон видео мехоҳам гӯш кунам. Бениҳоят вай духтарро дидам, бениҳоят зиқ шудам. Рости оилашон вайрон шуда будааст. Якум бор шиштумхон писар дорам гуфтанд. Баъд Россия ба омада будиянд, моиканда кор мекардиянд. Бечора як тоҷики худамо гирифта фиреб карда будааст. Агар дида боштон, соли гузашта буд, ми карантинанда Садои Умед, канали Садои Умед видео кардаги буд. Ҳамин модар ба чӣ ёрдам кунтон гуфта. Рости бениҳоят қиссаи дуру дароз зиқ шудам, барои ҳамин хостам эфир кунам ё бо фикрҳои шумо санҷам. Дӯстони азиз, Олмас марди ё зан чӣ гуфтӣ нафаҳмидам. Софӣ, худатонро ба нодонӣ назанед. Чанд шуда шумба мегӯям гуфтид ку. Акаи Шукрулло, апаи Софиҷон, ино акаи Шукрулло бениҳоят акаи шӯх ҳастанд. Ҳама эфирҳо монда, ҳамин гапҳои ҳамино ба рости гап ҳама мо хурсанд мешавем. Акаи Шукрулло бениҳоят одами шӯх ҳастанд. Агар ягон чиз баъд гуфта бошанд, агар хафа нашавед. Гапҳои маро чӯ ба спам мерава, ки намехонӣ. Не, апаҷон, не, бахшиш напурсед. Не, ин кӯдаки апа, ман бефарзанд. Апаҷон, бахшиши зиёд. Илоҳо Худованд ба шумо ҳам ин неъмати бебаҳои худашро ато фармояд, апаҷони азиз. Не, ман барои чӣ бахшиш пурсидам, ман намедонистам, апаҷон. То соли дигаи дугонӣ кунед, апаҷон. Ду писарчаи нозанин бо духтарчаҳои нозанин шумо ба ато фармояд. Не, ман дидосиям, апаҷон, вайтона. Тона. Софӣ чӣ мега? Ин ман нафаҳмидистам. Ман надидам ягон видеои админка. Апаҷон, ҳамон оилаба буромад, нав буромад чи видео вай оила тиҷҷиай ку ҳамба буромад имрӯз ман дидам. Омин, омин, раҳмати калон админкаҷон. Саломат бошед, апаҷон, саломат бошед. Бовар мекунед, апаи Бибисоро, модари ман 7 сол фарзанддор нашудагӣ, 7 сол. Модари ман баъд аз 7 сол диди 4 фарзанд карданд, 2 духтар, 2 писар. Аз Худованд умед кунем, Худо агар хоҳад иншоаллоҳ метиҳад, апаҷони Бибисоро, зиқ нашавед. Як бори дигар мана мебахшед, ман намедонистам, апаҷон. Омин, омин, раҳмати калон. Рости ҳамон видеои дидам, зиқ шудам. Таваллудатон чанд, админка? Ман таваллудам 95, апа. 5 лайк. Салом, апаи Дарё, хуш омадед. Ва алайкум ассалом. Чӣ хел шумо нағз? Саломатитон нағз? Кору боро, авҳоло, падар, модар, Тоҷикистон ҳама нағз, дуруст? Хуш омадед як бори дигар. Короче, Садои Умед соли ҳамун чи карантин буд, видео кара, видео обращение кара буд, ман дида будам. Ин апа мо Чӣ ин апамо ҳомиладор, ино мойкаба кор мекунанд, ино касал, инои срочно сум ҷамъ карда Тоҷикистон роҳӣ каранд дар кор гуфта, ҳамеша видео карда буд Садои Умед. Бародарои муҳоҷири мо ёрдам карда буданд ҳамун духтар ба. Рости гап, вай духтар шавҳараш ойликоша мегирифтааст, мойкаба кор кара ойликоша оварда дасти шавҳараш медодааст, шавҳараш пул намедодааст. Гашта бо номери ҳамун Садои Умеда шавҳараш гирифта дода будааст, ки занг зану гӯ ин вай муҳоҷиро пул тият, ман ту ба хона харидам тиям гуфта. Ҳамихел короче муҳоҷирои фиреб кара 500 000 пул ҷамъ шудааст, шавҳараш гирифта. Сета фарзанди маъюбаш будааст шавҳарашанда. Тоҷикистон рафта шавҳараш модараш ба пула роҳӣ карааст. Тоҷикистонанда Тоҷикистон рафта ҳамун короче шавҳараша зани якумаш ба хонаҳое гирифта дода. Ин духтар чизу чораошам бурдааст, аку хай хону дар мекунам гуфта барат хуштоман ҳама чизое гирифта ҳамун зани якум ба дода. Ин духтар ҳозир дар ин миён на бечиз, беҷо, бепул боз вай карааст, чӣ ҷавобаша додааст. Хайр, ҳозир як бо дуюм ин мардакам бо фарзанддор шудагӣ будааст. Рости гап, темае ки зиқ мешид, дӯстони азиз, ман бениҳоят зиқ шудам имрӯз. Алейкум салом, Дарёҷон, хуш омадӣ. Созен, хубен? Мешавад сози тинҷи сози мешавад софӣ тинҷи сози. Хуш омадитон як бори дигар, дӯстони азиз. Майлаш, апаҷон, чӣ бане, майлаш. Як ссылкамо, апаҷон, ман дароям як чира нақлт кунам, рости дилам мондааст ай ҳамин видеоҳо. Майлаш, апаҷон, ҳозир як минут. Марҳамат, ина ссылка, апаҷон. Марҳамат, касоне ки ба студияи мо дохил шудан мехоҳанд, марҳамат. Дарё, Бибисоро, таваллуди шумо чанд нависиянд? Салом алейкум. Ассалому алайкум. Овозам ҳаст? Ҳастай, апаҷон. Ва алейкум ассалом. Хуш омадед. Чӣ хел шумо, нағз, апа? Саломатиётон нағз? Раҳмат, раҳмат. Шумо ҳам созен, апаҷон? Саломатӣ хуб, фарзандо созен? Алҳамдулиллоҳ, шиштим ҳамҷа, раҳмати Худо. Чӣ хел шумо, нағз, саломатиё нағз? Раҳмат, раҳмат, гаштем. Сухана шумо бумтим, апаҷон, гап занед. Нағз шиштим, Худо ба шукр. Худо гуфта ҳамҷа ҳамун видеои рости ҳамирӯз дидам. Бениҳоят зиқ шудам, апаҷон. Гап занед. Ма то рафтини хеста ҳисобам гуфтен, гуфтен, бо гуфтум ки бемадром то нависта нависам мекунам, ки як соат мегзара. Ами бовар кун, май соли 2019 ё 20 ами Москва омад, хай ами Краснодарда будем. Баъд рости ами Зайнаб якта дар бозори Садовод савдо мекунад, як занака видео кардан, партофтан, хай дар канал бисёр ҳамроҳ ма поддержка кунем гуфтан, хай ёрдам кунем. Хай рости чӣ кардем? Розӣ шидем, хай номери карташа гирифтам, номероша гирифтам, дар алоҳидагӣ гуфтам, хай қачика задам, худам ки фарзанд надоштум, мехостум ки ай ҳисоби либосам, бале, ай ҳисоби либосам ки боша, ба сумам боша, ман ёрдами худма бирасонам, Худованд дар ҷои мара бития. Хай розӣ шудем, хай номероша гирифтем, хай якду бор хатиш гап задем, бегоҳ занге зад, мегуфтем ки хай карта тамом мондагӣ, мардакам хати мардакам дигар ҷода хай канало қати чизе кардан, видеоша ҳар партофтан, Таҷмикс, агар ба ёдтон боша, бозӣ мекардан, ҳамо ҳамода ҳамода партофтан, ки рафта хай ай ҳоли ҳамо хабардор шем, мо хай дар ғарибӣ рафта наметавонем. Розӣ шудан, хай Таҷмикс рафтан, видео кардан. Баъд рости хай қатиш хеле чанд қа гап задам, розӣ шудан, хай о Ҳамин шаво мерафтем, хай, магазин занг мезад, фалон одамай ҳақорат кардесай, мега, ту фалони бисмадони, хай, апаҷон, зиғ наша, тамом, хай, би ҳеҷ ка бигзор ёрдам накунам, мо қати мардакам бачени зураст, ёрдам. Ҳамиш сурати шуша роӣ мекунаву как шуш кӯдакаш касал, процесса дошта, дилшон шикоф, хай, кӯдак ма ёрдам кунем. Хай, як духтараки хушрӯ буду, шушам как дар раҳи Ваҳдат кама задами, ҳар шавҳар ма гусел кардам, меём, дар рӯи телефон як сурати худро тоба кардам, дар як хона тоқа худат як зан чи хеле все равно дар деревни метарсӣ. Ҳамин омадам, болои телефонро нигоҳ кардам, як тоба кардам, худо, як марде ки ба ҳами кама задагим, пури хунда, суратша гирифта мада парта, ин ҳами шумайя кӯдак мота мега, ота гуфтсе, туда суда бисёр дилам, хай, сӯхта. Гуфтум, хай, чанд қай боша, мо каса ёрдам мекунем, бо мардак гуфтум, апаҷони, хеле суратҳоро роӣ нак, хай, ман соҳиби фарзанд нест, метарсам, хай, дилам мемонад, дар як деревне ки одам қана мегарда наздик мада меёра напарту, хай, ман метарсам, лекин хай, қади зураст. Ба баъдан, хай, ҳами ойликшона мегирифт, тада мепартанд, ойликшона мегирифтанд, миннат наша, ошиҷоншон мепартанд. Баъд айбайн чанд рӯз гузашт, ҳамин намози пешин ман хонданда, намози пешин хондесам, як кас дар ҳамин телефон менависа, менависаю, телефони ма безур, ҳами телефони ма маргат кардеса, рафта телефонро меқапум, ме, ту фалон, ту номери мара ай ҷо ёфтӣ, ту чӣ вақти ма гав задесӣ, фалон, туда. Э, апа, гуфтум, ман ҳамин духтаре ки ман ҳамин тира поддержка кардам ба ҳама тарафа, ту чӣ байхе мекунӣ? Баъд ростӣ, ай пас дил мондак да, гуфтум, болои меган хубӣ мақсад бадӣ ҳамин дар рост меомада, чӣ хел ман ин қадар миннат нашава поддержка кардам. Ман хостум ки либос ба ҳаминҷа Краснодар ман либос харида барои кӯдаки ҳамон бигирам, ки кӯдаки ҳамун либос пӯша гар шава, дар ҳаққи ман як каф дуо кунам, ман соҳиби фарзанд шавам, ки айбайн бисёр гапҳои чизи гав зад, ки худам асаб монда шид. Баъд дигар қувват накардам, гиря карда, мардак ма занг задам, гуфтам, ки номшон Малоҳат буд. Гуфтум, апай Малоҳат, ами хеле кардеса, гуфтум, хеле ки дам наза, гуфт, ҳозир чӣ мекунем? Ба ай пас одам монде, ҳами ҳар соате ки пеша ами занг мезадам, занг мезадам, гиря кардеса, ина раҳ дар рафтесамо ба анисаю ита ута. Хай, гуфтан, рости, хай, зиқ мешидам. Ина омадам, бо ҳами хича видео мекард, дар ягон ҷо мепартофт, бо видеоша рӯй мекардам, блогеро қати ҳами монтаж мекардем, ҳар су мепартофтем, да ки ҳами кӯмак шавад, да як соҳиби як танга шава, вақти моям хуш мешавад. Баъд рости, айбайн, хай, мардум поддержка кардан, поддержка кардан, айбайн чанд қа мегзара, занак дурӯғ мегуфта. Мераванд дар салон, мӯи пеша бридай, ранг краска задай, духтарша дар кадоми додагию мӯро чӣ кардай, мӯҳо ба пеш бировардагӣ, қошот шунон, татуаш борик кардагӣ, пешо бридагӣ. Баъд қабидам, рости, дилам ганда монда. Гуфтум, ки нахоҳ мақсад шумо видео кунед, муҳоҷиро дар ҳамин Россия, хоҳ бародарам, хоҳ занам, модарам, падарам, ҳамаш дар ҳамин момента шидагие, ки ҳамин Россия ба дараҷаеш азоб қин шидагие, ки ҳам муҳоҷиро оё меоянд, намеоянд. Ҳоли ҳамо муҳоҷироро шумо сум мегирен, ҳамо сума ба чиз мехӯред, салон ба салон мегардӣ, зора мекунӣ, гарда каҷ мекунӣ, кӯдакта нишон медиҳӣ, кӯдакта касали дил мебурорӣ, чуба ҳаморо ҳалол мехӯре, ҳаморо ҳалол мехӯре. Барои ҳам ростӣ мекунам, бибинам ҳамо одама, бибинам маъюсе, ҳам маъюба ёрдама мекунам, миннат. Апаи Бибисоро, просто нафаҳмдид ва видео вообще дига тема де. Ҳозир шумо гапи шумо гуфтаги дига тема. Ино просто халқи муҳоҷира фиреб кардаги, шавҳараш ки ҳардуш. Бо гуфтост, ки ман 200 000 сум ҷамъ кардам, шавҳарам аз дастам гирифт. Баъд гуфт, ки биё муҳоҷироба вай ана Садои Умеду номераш ҳай, ман ба занг зада гуфт, ки ман мойкаба кор мекунам, ман ва чи ҳомиладор, ман бояд таваллуд кунам, ман чи касал, гуфтам, хел вай мекунад, мукунӣ, гуфт. Садои Умед занг зада, Садои Умед гуфт, ки хай, майлаш, хоҳарҷон, чӣ кунед, ҳамун мойкаба кор мекардагитона видеоши гита партоед. Агар хотиритон бошад, агар чи вай сол амин тема бениҳоят вазмин гузаштагӣ буд, ман будам, ёдам ба ҳаст, ҳамин духтара, ҳамин занака мондан, чӣ ба дидим, зиқ шудим, ки вай зимистони худум наход ин тоҷики мо хезад, равад, мойкаба кор кунад. Ино медонед, муҳоҷиро сумма гирифта, ино хона мехардагӣ будиян. Хона ай муҳоҷиро сумма гирифта мехардагӣ будиян. Ман зиқ мешавам, ин муҳоҷирои бечора ай милиса гирест, кор ба дер намонам, шаб хоби дуруст нест. Як рӯз ба 1000 рубл, мисол 1500 рубла бо ин уруса зиқонда, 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 зиқонда чӣ карам тияде ҳамун сумма? Чанд бор мисол ҳамун сумма чӣ мешид? Зиқ мешид, рости гап. Ҳамин пули ҳамин муҳоҷиро ба худат ку омда мойка ба кор кари, қадри мисол Россия худат дидошти. Ҳамун шавҳари беномусат ба намгӯем ки ман гадоми тува, мана ман худам кор карам. Мисол ман чӯ ман худам хеле қининда кор каросиям, бо ман чӯ ба муҳоҷиро пул мегирам? А куҷо медонам ки муҳоҷиро ба кадом авҳол мисол 1000 рубл, мисол 500 рубл пула меёбад. Нагуфта ино картаи монан қариб 1 миллион пул ҷамъ шудаги, 500 000 зоид гирифта шавҳараш, шавҳари беномус. Ман ҳамихел мардако ба ҳайрон мешавам. Наход тоҷикои мо то ҳамин дараҷа паст шуда бошад, пасти пачақ шуда бошад ки пула гиру раву Тоҷикистон ба хона хар. Овай хона ту ба насиб мекунанд ми? Ана апаҷон, апаҷон, ана барои ман барои ҳамиш гуфтестам ки муҳоҷироро фиреб мекунанд. Дига дил монда мешавад, маъюбам бини, дига дили инсон намесӯзад. Инамҷа маъюбай намехоҳӣ дига. Духтар қоил шуда. На? Алё. Апаҷон? Гӯш карасиям апаҷон, гӯш карасиям шумоя. Не, ибар қоил шуд мегӯям барои ҳамин муҳоҷирои мо ҳамин хел кариму хай омадам зиндагӣ мекунам, гуфта ана таваллуд карам, ана мана ҳозир мана ҳеҷ ки нигоҳ намекунад, аз сум мондам, аз хона, аз шавҳар мондам, аз ҳама чиз мондам. Гуфта бо чӣ мегӯяд, медон зиқ шудам, мегӯяд ки ба ҳамун муҳоҷиро чӣ кунанд мана, чӣ ҳамун бачаи ёвану муҳоҷиро ҳам бачаи ёвану суммои мана баргардонанд. О муҳоҷиро хони очад, муҳоҷиро бача очад ми? Бахшиш апаи бибисоро, муҳоҷиро чӣ ки муҳоҷиро ягон қарздор ми? Муҳоҷиро чизе ки ту ба ҳама чиз муҳоҷиро. Пеш аз як кора кардан 100 бор фикр каранд дар кор ки чӣ ман чӣ кор каросиям. Мисол ахир ба ҳамун мисол ҳамин гапи дурӯғ, мисол офтобу доман ки пушта намешавад, ҳамаш апаҷони, апаҷон, ман барои ҳамун мегӯм, ман барои ҳамун мегӯм ки муҳоҷиро ман дар як моменте будам, миннат нашава ки ман ис барои личени фарзанд омада будам ғарибӣ. Ман зурм наёмада буд ки вақти хурсандиё ман мақсад ман дар Тоҷикистон партоему хезм ғарибӣ биём. Ҳоли ғариборо ман чашидам, азоби ғарибиро чашидам, дидум дарди гуфти чӣ чӣ азоб доранд, ҳама тарафа дидум. Ман омадам, лекин дар бари мардакам истодам, ман гуфтам ҷон, як дуои нек мекунам ҳамун зан, мумкин мо соҳиби фарзанд шем, биё хай ёрдам мекунем. Розӣ шудем ба худо ба ҳамаи дараҷаҳо. Ис ба Аниса мерафтем, ис як доруи боли меня медонем ки дар Россия чанд қадар қимат аст. Бо ман ҳамаи чизида киста гуфтам, киста личени азоб мерем, духтур меоем, як моҳда қариб 10 бор 15 бор медуроем. Як узии духтур худаш 1000, 2000, 3000 да меса ки бо арзони арзон медуромадем, розӣ мешидам. Мардакам ис бигем Тоҷикистон сум шароит мекард, ис квартира пули, ис личени ма бору ёрдамаш кардан. Дурӯғи ҳамун зана би ки ту чӣ ҳаққи муҳоҷироро мехӯри, салон ба салон мегардӣ. Бибисоро, ман як комментария хонам, не бишни ребёнок. Салом, салом. Ва алайкум ассалом апаи Фарангиз, чӣ хел шумо нағз, саломатиҳо, фарзандон нағз? Бибисоро ҷону навиштиянд. Алайкум салом апаи Фарангиз, хуш омадед навиштиянд. Софи апаи Фарангиз, хуш бошӣ. Софи апаи Фарангиз, чӣ гап шуд имрӯз ки эфир ба тинҷӣ мусо удалить кардам, успеть накардам. Нағз апаи Фарангиз, чӣ хел шумо нағз, саломатиҳо нағз? Фарзандо хуб, апаҷон, модар, падар, ҳама нағз, Тоҷикистон ҳама нағз. Хуш омадед як бори дигар. Баъд апаи Бибисороҷон, рости гап зиқ шудам, бо ҳамихе шарм не, ҳаё не, мебурад бо ба чӣ бо о мегӯяд ку як бор одам мисол ки ана интернет ба як бор буромад, уже вай шармон ми, вай буромда гуфтан мегирад ку ҳар гапа. Мана дидид имрӯз хес оила барафтааст. Бо оила чӣ хел охи ваяш бисёр, аудиторияш бисёр. Намедонам қариб чанд ҳазор одам дид. Рости гап зиқ шудам, ман гуфтам то ҳамин дараҷа мардакҳои мо паст шуда бурафтми. Соз хуб, шукр хуб гаштем хоҳарҷони қанд. Кира мегӯем. Рости гап нафаҳмидам апаи Апаҷони Фарангиз. Фарангизҷон, Моя хуш гуфтам ки омадед. хуш омадед фарзандо хуб, падар, модар, Тоҷикистон ҳама нағз хуб гуфтам. Михай рости гап зиқ шудам абаи Бибисоро гуфтам камкак эфир кунам ки чӣ бошаду чӣ гап бошад. Хуш бошен. Раҳмат, раҳмат апаи Фарангизҷон. Шумо чӣ хел нағз рости имрӯз эфиртон ба чӣ кардам? Мо меҳмонӣ ба будем, дер мондам. Дар бораи ки гап? Ҳа, апаи Фарангиз имрӯз оила тиҷиба як видеои нав партофтан, як духтари муҳоҷири худамо будиян. Хай амнои шавҳарашон фиреб кардияну муҳоҷирои ва фиреб карда пула гирифтияну қариб 1 миллион пула. Куиқа 1 миллионам не, хай 500 ҳазор зоид пул ҷамъ шудааст гирифтину хона харидияну амихе гапҳо. Зиқ шудам. Гуфтам камакак эфир кунам. Апаи Бибисоро гап занед. Ма ка соати мо ду шидестай мегум ма бубром. Не апаҷони Фарангизҷон бедорум. Чӣ кунам соат мо да ду шидестай хезм намоз махонум рӯза гирам насиб кардагӣ боша. Пагоҳ 18-ум зодрӯзи Кадом шаҳранда пайғамбар гуфтид апаи Бибисороҷон? Красноярскда. Ҳа, унҷо инҷо чанд соат фарқ мекунад ки? Шумо дар куҷое? 6 соат ми? Мо Шумо дар Москва ба кадом шаҳре? соат Соат бисту яку чанда чилу шумо дар? шиш. О, 6 соат фарқ дошта. Мо ба 21:46 Москва ба мо. Не, не, 4 соат ба хиёлам фарқ дора. Ай, мо 1:46. Шумо да 10 шидестай? Ҳа, мо ба Ё 10 5 шудааст. соат фарқ дорад? Мо ба шумо ба 2 шудааст. Ҳо, мо да 2 шидестай, насиб кардагӣ боша хезам. Да намозу дуо кун дар ҳаққи мо ки пагоҳ ба хайр гузарад. Иншолло апаҷони Фарангизҷон дуо мекунем. Мо дар ҳаққи шумо ҳамеша дуо мекунем. Анди дуюм бо таваллуд кардам, мегӯяд бо инаш зоид ки зиқ шудам рости. Овозтон канда канда омадеса апаҷон админка. Чӣ ба? Намедонам овозтон гоҳ ҳастай, гоҳ овозтон намебиёяд. Мегӯд Канда ки канда омадед. мегӯянд бо таваллуд кардааст, мегӯяд ки ман акӯи фарзанд ини чӣ кор кунам? Ман хонаву дару ҳама чиз мондам. Ман фарзанд ини чӣ кор мекунам? Аку яъне ки фарзандата гир гуфтани гап. Рости гап зиқе шудам ки хай таваллуд кардӣ чӣ кор мекунӣ? Калон мекунӣ, чӣ кор мекунӣ ки фарзанд таваллуд кардам ва кӯча буроварда партофта нашавад фарзанда, рост ми? Ё фарзанд ту мисли ҳайвон мегӯӣ ман ина чӣ кор кунам? Чӣ кор мекунӣ? Тарбия мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Калон мекунӣ, ба воя мерасонӣ. Омадӣ ку мойка ба кор кардӣ, муҳоҷирои фиреб кардӣ, бо ана мехкра хай калон кун. Бале. Хай Худованд ҳар касе тавфиқи имон бития беҳади бад, беҳади бад дар дунё беҳад чизое шидестае ки соли пеш и хеле бад набуд, да Ақли ҳама одам бовар. намегирад, ақли одам намегирад. Фарангизҷон, Бибисороҷон, дар намозат дуо кун дар ҳаққи мо ки пагоҳ ба хайр гузарад. Чӣ ба хайр гузарад? Навои Зарафшонӣ, салом алейкум ба ҳама дӯстон. Ва алейкум ассалом, хуш омадед. 7 лайк апаҷон. Раҳмат барои лайкотон, дӯстони азиз, хуш омадед як бори дигар. Иншоаллоҳ Софӣ Карам хонданда. Навои Зарафшон, хуш омадед апаҷоно. Хуш бошед, Навои Зарафшон, хуш бошед. Апаи Зезезе Фарангиз Язна Шавкорай навистем. Сафияҷон, барои чӣ гапа Мегум ай пурсиде ки пиш шавкорай? Бибисора дар эфири апаи Гулҷаҳон мо қити апаи Зулия чақ-чақ кара шиштем то ҳозира. Эфир мурда буд, ҷумка ҷумка. Ҳо э апаҷоно, шумо нағзми мана ки шинохт навистиян. Навои Зарафшонӣ мана ки шинохт навистиян. Ман шинохтам Муродулло. Акаи Муродулло шумоми Навои Зарафшонӣ? Э кия аму Ӯ беақл дар даруни намефаҳмам, ман гандуму як дар бор дуруни мегиҷо. Як бай дора ку. Чӣ? Гандуми чӣ? О акам хучо Ман мефаҳманд. нашинохтам ростӣ. Фақат медурад дар эфиро дар дуруи гулҳо дар дуруи гандумҳо мя бай дора фақат мехона. Шуморо ай куҷо кия намешиноса? Ай 500 километр мешиносанд шуморо. Ҳа ҳа ҳа, акаи Муродулло будиян. Блокш кардам, бо омад ба дига ном. Шумо кулуч доден, доден натонистумша дига. Ҳа, беҳтарин апаҷон бой мешуд, апаҷони Фарангиз. Апаи Зезе просто пурсидум, шабона кор мекунад навистиям. Апаи Зезе, Не, апаи шумо, не. Апаҷон шумо мебибисоро? Ҳо, пеш Ҳа, дига аккаунтум киса гуфта Зезе буд. кардагӣ буд ё дар Тоҷикистон будан, фақат ба ҳамин чӣ гап мезанад. Зезе ки бисёр одам Абай се се апаи гуфта мезанад. Бале, апаҷон, дар даруни гулҳо бибуса. Апаи Фарангиз, Сороҷон, чӣ каналтон вай ми? Монетизатсияҳош гирён ми? Кира гуфтесен шумо, апаҷон? Шумо апаи Бибисоро, шумо гуфтесем ки каналтон чӣ канал Не, ман ҳастанд шумо канал ба? надорам. Не, не, ман канал надорам. Ҳа, ман бо гуфтиям ки чӣ шумо вай духтара видеоҳошо паҳн карим. Гуфтӣ тозӣ ман фикр кардам шумо ба Ма канал ҳаст. Дар даруни ма апаи Муродулло барои гапҷон дидид апаи Бибисоро, ман нахонам. Ака акай Апаи Муродуллои админка. хеле бад гузаронди. Аму дуруи оғол ки бурд ша биги қатӣ бибар куҷое мебарӣ дар эфирои хеле бай нахоно хеми дуруи гандум касе медурад дига шуморо ба ҳамин дуруи гандуму гуло мешиноса. Апаи админка Зезе осон наёхӣ. Ҳа, майлаш, майлаш. Барои чӣ гуфтем, ман бисёр қати чанд та хай апо гав мезадам, ҳама канал чӣ доштанд. Барои ҳаму ҳама каса хай маслиҳат кардем, ҳами видеои ҳаму занака хай паҳн кардем. Мегум ку бо мегуфтем ша ки чӣ хел видео ку мада мегуфтанд бугу партоята, мегуфтум хай ини хел, ини хел видео ку дар фалон ҷо мегирифтем, мепартофтем. То чанд мегум ку хай моям аис падешкаш кардем, су мегуфтем ҷамъ шиде, мегуфтанд фалон одам мегуфт мо да карташ гузарондем, а ӯ мегуфт ки не, нагузашта. Набошам мо хумон мепартофтем, мегуфтем чӣ хел ина чеки мо ҳаста, ман чек мароя мекардам, навиша ки ҳар як муҳоҷира бугӯ ки ту чек та биги дар фалон номери ман парто, ман нишон шудем ки ина қасун давай гузашта. Мегуфтам ина чек, ина чӣ, ман ина қасун шумо да гузарондо. А фақат суми моро ба гардан мегирифт, суми дигарора ба гардан намегирифт. Ба баъдон мефаҳмем ки и занак просто сум барои кӯдакша неву сум барои салонош намерасида, ки салон да просто бира макияж куна. Хча байни се чор кас дига да бояд нишон тия. Чӣ қадар мошенник буда, мошенникш паҳн шуд биромад, баъд дигар рости дили мо. Не, мисол ҳамин ютуб, ана ютубу мисол як видеои партофтӣ, вай видеои то мисол ҳамон одам партофтагӣ удалить накунад, Ё ана удалить бам чӣ, мисол, як видео интересный партои, ҳама скачать кара мегирад ку. Хай, баъди 10 сол, баъди 20 сол ҳамон худата бени, шарм намедорими, а? Ана фарзандот калон шавад, чӣ мегӯӣ ҳамон фарзандот ба, ки ман шумои тавба кардам? Одамо, мисол, фарзандашон касал, мисол, падар модар, мисол, худашон саломатиёшона одамо чандиқа чандиқа пул бисоз кара наметавонад. Мисол, наход одам гири, фарзанди неъмати Парвардигора гири, гӯе ки ин касал, ин фалон, ин чунон, фарзанди бегуноҳа мобайн бидроварда аз баи пул ба шуда. Оғулота ғам набошад. Муродулло пустшинос, пустшиноса, пустшиноса. Апа Фарангиз, о апаҷон, ин шеъри ман азёт кардагӣ гет. Тоба, хай, паноҳи Аллоҳ. Ман бача бача бачара хоб кунам, бо пагоҳ дар роҳ. Ҳа, майлаш, апаи Фарангизҷон, роҳи сафед шумо ба, фарзандакотона эҳтиёт кунед, апаҷон. Майлаш, апаҷон, Худо нигаҳбон бошад, иншоалло. Хобои раҳмонӣ, апаҷон. Майлаш, акаи Муродулло, шабои хуш шумо ба. Хай, ҳамихай гапҳо, апаи Бибисороҷон, штем аку амҷаҳо. Ҳамаш мегзарад. Раҳмонӣ. Одамои мо то ҳамин дараҷаи паст шудагӣ, ки на интернет, мисол, шарм кунану, на чи видео буду, мисол, рости гап, зиқ мешавад. Наход одам пул башудим, ҳар хел гапу корою ҳар хел ин ҳамин идеяҳо чӣ хел сарошон меомада бошуда, абаи Бибисоро? Просто пули бедарди миён форидаешона, пули беазоб, пуле ки Эҳой, азоб як рӯз рафта накашанд. Кор кун, ҳа, рост, як рӯз рафта кор кун, ман як бор бинам, як рӯз рафта кор кун. Апаҷони Фарангизҷон, шумо дам хобҳои хуш, Худо нигаҳбонтон бошад, саҳар роҳи сафеди бехатар насибтон бигарда, апаҷон. Инҳо Тоҷикистон ҳастем, ҳами апаи Фарангизҷон? Не, не, не. Ё Не. ягон Кӯдак шаҳри дига ба меҳмонӣ? Не, не, кӯдакшона мебарам. Чӣ барои мо гуфтеса, паго мақсад бо раҳдаи раҳда мераванд, меён, барои мегӯ. Кӯдакшона куҷо мебаранд? Бачашон камтар маззаш неста, амуро ягон ҷо мебаранд, намедонам барои вай шумо. Роҳи Амуро сафед. гуфтам. Апаи Фарангизҷон, фарзандатон ба Худо шифои комил ато фармояд, Худованди меҳрубон тану ҷонашо соғ кунад фарзандакомоя. Ҳамаи фарзандои Худо тану ҷонашо соғ кунад, бефарзандо ба Худо қатор қатор фарзанд диҳад. Апаи Бибисороҷон, соли дига Омин. як дугоник, ду писарча таваллуд кара гиранд дастакшон ба. Омин, омин, раҳмати калон. Шумо апаҷон мешидем, ман 97-ум, шумо 95. Аҳа, хоҳаракам. Ба чӣ, ба гуфти апаи Фарангизҷон, хоҳари қандулам. Модари ман, рости, очам мегӯянд, ки 7 сол ба гуфтан осоми ҳаштум ҳастиянд, соли 85 тувваи шудагӣ будиянд модари ман, соли 92 таваллуд кардагӣ будиянд. Ҳамихел гуфтанд, ки вай, рости, мисол, хай, зиқ мешид ку, вақте ки мои шавҳар додан, зиқ мешуданд, ки Худо, ки ман ба нарафта боштон шумоҳо. Хай ку, баъзе духтаро отшон мешаванд, баъзе духтаро вай ку. Хай ку, насибу тақдир, апаи Бибисоро, доди Худованд, Худованд кай хоҳад, ка иншоаллоҳ метиҳад, зиқ нашавед. Иншолло, иншолло. Шумо хондагӣ, апаи Акаи Бибисоро, ягон Зарафшонӣ профессиятон? Як як минут, апаҷон. Акаи Зарафшонӣ, барои чӣ хел мегӯен, ки хонаат бисӯза гуфта гав мезанӣ? Ино шӯхӣ мекунам, ино шӯхӣ мекунанд, ба фикри ман. Медонам, ира агар дам назанӣ, як гапо, як гапо мега, барои он гуфтесам, чӣ да мара мегӣ хонаат бисӯза, хонаи худат бисӯза. Чизе чизе гуфтен, апаҷон, Ба нафаҳмидам. фикрам, саломо як гуфтам, тин гуфтаси, ҳами чӣ хел? Манам 97 якта ҳамсиниф ёфтам, гуфтосиям ба фикри ман. Мумкин аку намедонам. Чубам хел гуфтосиям. Акай Зарафшонӣ, акай Зарафшонӣ, шумо худо раҳмат кунад, маълим мо чени шумо метофтак, шумо о қадар пирен ку. Омин, сегоник тият ҳамсинифи навумда. Ҳа, омин, омин, дуо кунтон. Апе Бибисороҷон то сол диге дугонику сегоникҳое кара гирам даста кушонба. Чизе гуфтен, апаҷон, шумо ки ман нафаҳмидам, гаптонро бридим, бахшиш. Гуфтам ки Худованд вай насиб гардонда бошад, иншоаллоҳ метиҳад. Ман медонид, апай Бибисороҷон, калони писарчам 7 сола мешавад, дуюм духтарчам 7 моҳа. Разница дидидӣ чӣ қадр? Манам ҳамин мобайнба нашуд, зиқ шудам ки чӯбайха шуд, чӯбайха шуд. Худованд чуғоте бития, ба ҳамаш сабр мекунем, фақат ба умри дароз боша, фақат ба умри дароз. Ҳа, иншоаллоҳ мешавад. Ҳоли кай тош будид, апай Бибисоро? Соли 2017. Ҳа, 2017 мешавад, иншоаллоҳ. Ҳоли шумо арӯсак? Арӯсаки пира, 5 сол шуда зиндагиша. Шумо худатон охи духтарчи ёш, ҳоли ҳамаш дар пеш. Кадом тарафи Тоҷикистон, апай Бибисоро? Ай Апа гуфтиам, бо диди даҳанам вай шудааст, хоҳарҷон. Ҷигари Файзобод. Ай куҷо? Ай ҷигари Файзобод. Ҳа, Файзобод. Ин кадом тараф мешавад? Кӯлоб тараф мешавад? Намедонам, рости гапам, тарафҳои шумо ман нарафтиам ягон бор, рости гап намедонам. Не, не, тарафи Кӯлоб дам ҳастай Файзободи, тарафи Ваҳдат да наздики, Ваҳдат да наздикай. Ҳа, Ваҳдат. Омин, раҳматиш кун, раҳматиш раҳмат кунад. Бибисорота ғам набоша, апаҷон. Во, ҳамшаҳри акаи Расул. Ҳа, ҳамшаҳри акаи Расул. Акаи Расул ки, апаи Бибисороҷон? Акаи Расул ки мугон? Садои Зарафшон хаб ки, даҳата маҳкам ки. 2017 як духтара нағз медидам, хона сӯхта шуд. Тавба. Ино акаи Муродулло бениҳоят одами шӯх. Як ино одами шӯх, боз они Шукрулло буд ку, апаи Бибисоро, агар шиносидага, Валмасов Шукрулло. Исфарагӣ. Эфирода ҳастай и аяму усули ки ман ами Россия омадам, хай ман Тоҷикистон да оқас чизе намекардам, ва ами Россия омадам, ай хотирам бефарзандӣ медуромадам, хай эфирода и ами чанд канал дошта, ага мешинохтум, и садои чиза ягон бор ягон дор да ами канало менависака, ба ами охир охирон ба ами байди ами дуруи гулу гандуму исуса мега чӣ мекард, мешиносемша. Байди гулу гандум ваянда апаи Шаҳлоҷон, апаи Гулҷаҳона ва ишонанда ишонанда мехонда, на байтишона. Оҳо. Ну ай Зарафшон, Зарафшон кадом тарафи куҷо боша? Ами ҳама чизош зарафшонӣ, зарафшонӣ кадагия. Зарафшонаш куҷо, апаи Бибисоро? Бахшиш ки ман ҳеҷ ҷой намедонам, шумо мепурсам. Ман ҳам намедонам, ира якум бора фаҳмидесам, мегӯм ку ман тарафи Зарафшона ман якум бора медонам. Ами аккаунти ами хондеса, ами номи ами Зарафшонӣ, ҳама чизош Зараф, Муродулло Зарафшонӣ, иш Зарафшонӣ, ҳама зарафшонӣ кардагия. Апаи Бибисоро, намешавад ки як канал кушоед или шавҳартон розӣ намешаванд? Ну просто канал, обычный канал. Не, розӣ намешавам. Ҳамешам бо хай дубор се бор шуда мегӯм, гап задам, мебинам ки мақсад зиқ чӣ мешавам, ягон бор медурам апай Фарангизҷон қати ёки якум бор шумо да дуромадам, гап мезанам, мебинам ки зиқ чӣ мекунам. Хеле канал кушоданда розигӣ наметия, намегӯяд. Хайку шавҳаро чӣ хоҳанд, нахай мо мешавад. Шавҳари манам аввал розӣ нашуданд. Хайку ҳамин корат намерасид. Карантин буд, рости гап, зиқ муштам хона ба селлидин. Хайку кор бимерафтам пеш аз карантин. Хай босони ҳомиладор шудам, зиқ мушудам. Пас сонем хел канала кушодиму кам-кам видео кира партофта партофта месодам. Сони яке қоиду қонуни ютубо фаҳмам. 12 моҳанда соат пур каранда кор будааст, подписчик пур каранда кор будааст. Баъд сони кам аку коли активный активныям не ё хайку кам-кам чӣ каросиям. Апаи ҳамин ютуб шудосиям. 1000 соати дига нарасидааст ман ба. Ина иё гуфтаистиян ки ҳамун дар шумо наздик буда Исфара тарафи Панҷакент ба нисбати мо дар шумо наздик не? Э Зарафшон не, Зарафшонҷон бугӯ, девона Зарафшон Панҷакент ба. Ҳа, не, ман Панҷакент гуфта шундагӣ, рости гап, Зарафшонша нашундагӣ будам. Хай Панҷакентам мо бу дур де. Қариб 3 соат разница мо ҳами чӣ хел мо байно мо ба дур. Ку мо Исфари мо тарафи анчи баянда ку дур ба. Навои Зарафшони акамон, ака бигӯем шуна, хай акамон гуфта ки бибисоро можно ягонта қайсингил надорӣ? Дорум, сета кӯдак дора, шуш падарка мегирӣ. Розӣ бошӣ, не ҳаста якта Эфир апаи қайсингил гурҷиҳо дорум. рафтам, шӯхӣ кардам. Сурум кардам. Апаи бибисоро кор намекунидам ба фикрам. Ягон ҷо ба. Не, бовар кун, ҳозир Хона дар ба. Тарафи чӣ будум, дар Краснодар будум. Хай ми ай вақте ки ман ми рӯи ами Москва дуромадам, як-ду моҳ гузашт ки карантин оғоз шуд. Ҳамита хай мондем бе документ, ягон документ накарда будем. Якта вай кардем, регистрация кардем, ай уш ай Краснодар Москва омадем, ай Москва омадем Барнаул, ай Барнаулда бо як ҷой як хонаи дига дар регистрация кардем, постоянный регистрация постоянный кардем. Уҷа ай уҷа хестем омадем. Иҷа ҳозир дар иҷа вообще ягон документ надорум. Бигӯем ки ранги гражданино бечи дар дури хона маҳкамум. Ай саҳар то бега дари хонаи ҳамсоя як тарқ мега, ман талхакаф мешавам ки во хона ба хона кофтесия наёям. Ҳозир ягон документ надорум, амура мегӯм документома тоғрӣ кунам, кор дорам насиб шава агар. Чӣ ҳозир ҳамаи патент кун гуфтааст ку Тоҷикистон ба мисол ваҳо регистрацияшон бошту патенташ набоштам депорт кросми бибисоро ё хабартон нест? Чӣ хел нафаҳмидум? Мисол баъзи занако ҳастиянд ки не, баъзи мисол одамо, мисол ана бачаҳоям, мисол хоҳаро, бародаро ҳастиянд ки регистрация доранду хай патент кардан ба имконият нашудагӣ. Ҳамин хел одамоям мугам депортатсия каросми, хабар дорид ми шумо? Ҳо, ҳо, беҳад моро ҳозир гуфтаистиянд ки на, ай иҷа ман мехоҳам ки Барнаул бирам. Ман гуфтаистиянд ки ҳозир як-ду вақт тоқат кун ки вазъият тинч шава ку чӣ мебурорад, мақсад бо ягон приказ набурояд. Барои ҳамин қадр ман тарафи Барнаул нарафтаистам, нигоҳ дорам ки бо чӣ гап мешавад. Яке худо насиб туғрӣ шава, бо айҷа мегӯм ки як тарафи Барнаулай Кемерфо ягон сум бирам. Овози ман ҳаст ми апаҷон? Хоҳарҷон? Ҳо, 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 ҳаста. Ин интернети ман партофтааст, ми намедонам ростӣ. Зарафшон Панҷакент мегум, апаҷон. Ҳа, ҳа. Не, Панҷакента медонаму, вай Зарафшона навшунтам. Э, гум шав, айсарат монад сеюмсорта буда дина айсаран буда дина айсара мезанад қайсингили сета бача дор. Навои Зарафшон кӯдакош дастёрак шидиянд, шушам дастёракай Россия меояд, кор мекунад, ёрдам мекунад. Охи 10 бор шуда ман пурсидааст, ки қайсингил надорӣ? Охи гуфтаистам, ки қайсингил дорум, сета кӯдак дорад, шушам падаркат мекунем, агар бигирӣ. Та қатъиам қайсингили ма усал кардӣ. Розӣ ша, майли шохе. Тавба. Апаҷон, ма буром намоз ма бихонум, рӯза гирем, ки уже чӣ шидесай, соат мо да се шидесай. Субҳ медам. Майли, апаҷон. Намозатонро дар ҳаққи моям дуо кунед. Худо нигаҳбонтон бошад. Иншолло. Худо рӯзаҳои гирифтагитонро ба даргоҳи мағфираташ қабул фармояд. Худои Худованди меҳрубон ба шумо фарзандакҳои ба умри дарозу ба тану ҷони соқаш ато фармояд, апаи Бибисороҷон. Хуш омадед як бори дигар ба эфири мо. Амин, раҳмати калон, апаҷон. Худо шумоя каналтон пеш равад, сункоркунак шавад. Агар имконият бошад, мавлуди пайғамбарай рӯза гирифтани ҳамаи мо савобай, дар рӯзи зодрӯзи пайғамбар Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам рӯза гирифтан хубай. Пагаа? Ҳо, ҳамин. Ман рӯза мегирифтаму вай чи фарзанд кӯдак шир метиҳам, ман ба можно ми, агар можно бошад, медорам паго. Чанд қайна шудагай кӯдактон? 7 моҳа. Мешавад, апаҷон. 7 моҳ. Мешавад, мегирим, иншоаллоҳ, пага мегирим. Мешавад, барое ки чӣ хел бугум, ин як рӯза ки ай дар як сол як рӯз, рӯзи бигем мавлудуш, рӯзи чизише гирифтани ҳамаи мо савобай, барое ки пайғамбар дар ҳаққи мо ин қадар чизо кард, бигем барои умматош як рӯз амон чиз рӯза дошта наметонем. Майлаш, апаи Бибисоро, майлаш, медорам. Дар кор майлаш, апаи Бибисороҷон, хуш омадед як бори дигар. Майлаш, худо нигаҳбон. Майлаш, хайр, худо нигаҳбон. Дар кор нест, сеюм сорта, первый сорташ ёфт Бибисоро. Ғариб Навоз, салом, азизон. Ва алайкум ассалом, акаи Ғариб Навоз, хуш омадед. Е, Бибисорора сурам кунед, гап зада мешинад, як соат шуд, мерам мегад. Не, акаи Муродулло, акаи Бибис, апаи Бибисо, хоҳарҷони ман, хел нагӯед. Просто намозашон, намоз мехонам, рӯза мегирам, гуфтам, барои ҳамин буромдам. Ва алайкум салом, хуш омадед. Дӯстони азиз, кадоме ки нав омадан, хуш омадан. Акаи Ғариб Навоз, рости гап, як видеотона дидам, апаи Осия, Осияҷон, ки қати видео кардагитона дидам, бениҳоят видеои нағз буд. Рости унҷо Душанбе буд ми, ман нафаҳмидам, ё Москва буд ми, ба фикри ман Душанбе буд, акаи Ғариб Навоз. Акаи Муродулло, ҳамин шумо шӯхиҳои бисёр мекунед. Яке шумо, яке Шукрулло. Акаи Муродулло, шумо дидед ҳамон видеои оила бубуромдиги духтара? Шӯхӣ мекунам, апаҷон. Ҳа, не, ман мефаҳмам, апаи Бибисороҷонам мефаҳмам, ки шумо шӯхӣ мекунед. Ман апаи Бибисорои, рости гап, дига эфирондам гап мегуфтанд, апаи Шаҳлоҷон Бибисоро гуфта, апаи Гулҷаҳону, рости гап, наваку суҳбат кардам қатишон. Бениҳоят духтари хуб. Худованд соҳиби қатор қатор фарзандо гардонад, илоҳим. Ҳамаи бефарзандо ба Худо фарзандои солиҳа ато фармояд. Хобҳои раҳмонӣ, апаҷонам, шумо ба раҳмати калон, акаи Муродулло, хуш омадед як бори дигар. Раҳмат, ки дар эфирҳои мо иштирок мекунед, каналҳои мои дастгирӣ мекунед. Аз ҳамаи шумо сипосгузорам, дӯстони азиз, хуш омадед як бори дигар. Мехоҳам фикру ақидаҳои шумоя дар бораи ҳамон духтаре, ки имрӯз оила ба буромад, бечора бениҳоят азоб мекашидааст. Кор мекардаст дар мойка, шавҳараш чӣ кардиян? Хай фиреб кардааст, чӣ кор кардааст, ростӣ намедонам. Мобайношон чӣ шуд, ки ростӣ намедонам. Дӯстони азиз, касоне ки нав омадан, хуш омадан як бори дигар. Дӯстони азиз, срочно 5 та подписчик дар кор, илтимос, тасдиқ кунед. Акаи Ғарибнавоз ссылка мондиян, дӯстони азиз, 5 та подписчик дар кор гуфтиян. Ссылки мондагишонро даромада обуна шуфтан, видеоошо тамошо кунтон. Акаи Ғарибнавоз, як видеотон дидам, мугон бениҳоят видеои беҳтарин буд. Апаи Осия ки гирифтагӣ. Имрӯз ман тамошо кардам он видеотонро то ахира. Коммент мондам ба фикрам. Чӣ хел шумо, акаи Ғарибнавоз, каналҳо ба чӣ навигариҳо? Пешравӣ ҳайми ҳичи? Дӯстони азиз, аз ҳамаи шумо миннатдорам, ки дар эфирҳои мо иштирок мекунед, видеоҳои моро дастгирӣ мекунед. Аз ҳамаи шумо миннатдорам. Дар ҳаққи мо ҳам як дуои нек кунед, дӯстони азиз. Эфири худамонро тамом мекунем, дӯстони азиз. Бо иншоаллоҳ насиб бошад, пагоҳ эфир мекунем. Ба ҳамаи шумо рӯзи хуш хоҳонам. Худатонро эҳтиёт кунед, агар дар ғарибӣ бошед. Худатонро эҳтиёт кунед, дӯстони азиз, то ки моро падару модарамон интизоранд дар ватан. Худо нигаҳбони мову шумо бошад, дӯстон.